ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд хонаҳои наву нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо экран буда рӯй кунем. Дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Исор, Ёвон, Кӯлоб, Рӯдакӣ, Варзо ва аз дигар территория. Ҳам замин, ҳам квартира, ҳам хонаҳо бо нархҳои арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем. ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо аз куҷо даркор аст. нависед, мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 147 сомонӣ. моша навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. маромад рафтем. дӯстони азиз, агар ба шумо аз ҳама билети арзонтарин лозим бошад, ба шумо тавсия метавонем авиакассаи Somon Avio аст ки аз ҳама компания беҳтарин ва авиакассаи сатҳи олӣ кати ки аз компания Тинькофф мехарам. мақсад ки дар ҳамин территорияи Россия аз ҳама компания калонтарин Тинькофф ва нархи арзон компания Тинькофф. авиакассаи Somon Avio аст ки ба ҳамаи самт билетҳои арзон дорад. мақсад Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон, Турсия ба ҳамаи самт ҳам билет рафту омад мақсад ки доранд бо сатҳи олӣ. аз компанияи Тинькофф мехаранд ки беҳтарин нархҳошон арзон аст. Somon-аи мақсад ки авиакассаи Somon Avio. хоб ин рақамҳои бародар дар рӯи экран аст ки 24 соат рақамҳошон кор мекунанд ва дар рақамҳошон мақсад ки WhatsApp дорад. мо ба шумо тавсия метавонем. мо ҳар компания, ҳар авиакасса тавсия наметавонем. компанияи беҳтари авиакассаи беҳтарин аст ки таҷрибаи чандсола доранд. агар шумо аз канали мо гап занед, мақсад ба шумо скидка ва арзон мекунанд. билети шуморо дар 9 минут тайёр мекунанд ва ба кадом самти хоҳед. беҳтарин мақсад авиакассаи Somon Avio. маромад шумо нависед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонад. як бародари тоҷик монай нархаш арзон. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар қишлоқи Истиқлол гуфтагӣ аст Соибӯш. 6 сотиқ замин маҳсулот аст ки дудар хона кардагӣ аст ки об ва свет дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100% ҷои ошхона, баня, ҳоҷатхона ва анҷомхона дорад. ду дар хонаш аст ва барашта ошхона, баня, кухняаш ҳаст. хона бо гӯшти пухта, яъне болош нопӯшондаи хона коробка аст. ва инчунин бо 3 сотиқи дигар ҷой дорад ки барои ҷои боғ кардан мешавад. гирду ванашда ҳама одамо уже зиндагӣ доранд. инчунин 100% ҳуҷҷат дорад. срочна мегад пул дар кора мегад мефурӯшад бо нархи арзон 75000 сомонӣ аст ки бо ягон сомоша муомила мекунанд. нархи бениҳоят арзон аст ки мақсад успед кунед. якумаш рақамҳои Мегафон Тоҷикистон аст кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия аст ки нашон кор мекунад. инашда ҳам имо ҳам пайваст дорад. хонаи коробка аз шаҳри Ваҳдат, ҷамоат диги қишлоқи Истиқлол да. ягон маълумото иловагӣ агар хоҳем фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метавонам ва нархшам бо ягон сум муомила мекунад. срочна маромад ки тамос гиред. дӯстони азиз, ба яка хона ё квартира срочно лозим аст ки мехара аз территорияи шаҳри Бохтар ё ки аз ноҳияи Сарбандам бошад мешавад. квартира ки хонаи заминӣ фарқ надорад. нархаш мега то 130000 бошад мега мехаред. мақсад ки ҳозир мега 70 наличӣ метавонед мега боқӣ мондаша мега течени 1 сол да. аз шумо хоҳиш дорем шахсони агар ҳамхали квартираи фурӯшӣ ё хонаи заминӣ бошад, нархаш мега то 130 мехаред. мақсад ки 70 ҳозир тайёр аст метия ва боқӣ мондаша мега течени 1 сол да. хаиша бо хитон маслиҳат мекунед. ин ҳами рақамҳои Россия аст ки промои кор мекунад ва рақамҳошуда ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст доранд. аз шумо хоҳиш шахсоне ки доранд ҳамхали квартираи хонаи заминӣ, ин ҳами ака то 130 мехара. мақсад ки ним зиёдш мега тайёр аст, ними дигаш мақсад ки як 30% чанд қад дигаша баъдаи 1 сол пас мега хаиша бо маслиҳат мекунед. ака аниқ мехара. касе ки аз территорияи шаҳри Бухтори Сарбанд дорад хонаи замини квартира, маромад ҳами ака дар нависен, беҳтарин кор мешавад. мегзарем ба деюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочнаи қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар пеши экологияи кӯҳна гуфтагӣ аст. пушти Суман пеши мақсад ки зданияи нави Ёвар да пушти стадион да ҷои беҳтарин. шаҳри Бохтар пеши экологияи кӯҳна, пушти Суман пеши Ёвар, пушти стадион да ҷои бениҳоят хуб.
заминаш мегӯяд сутиқаш мегӯяд 2.7 мегӯяд ва 6 дар хона дорад, яъне ки хонаи дуошуна 4 дар хона дар хонаи нахияи дуошуна ва 2 дар дигар дар поён ва ёш тайёр астад. дар дуруни наи хона дуэтажа ошхона баня дорад ва дар поё 2 дар дигар хонаи тайёр, боз дар поёншам ошхона баня ҳоҷатхона мегӯяд нав уже тайёр кардааст. гирди хона полни худ маҳкам аст, бо об свет таъмин аст ва дӯстони азиз мақсад ки дар наздикишам бозор, мактаб, масҷид ҳамачи дар наздикиш аст. ягон мушкиле намекунад, ҷош ҷои бен ёд мегӯяд хубай давроза гирдаш полни худ маҳкам. хона мегӯяд срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ ки боз муомила мешавад. хонаи дуошунаш ҳамагӣ хоб 4 дар хона қатъи калидор мақсад ошхона баняш кардӣ ва дар поё бо хонаи наи сафед инаш 2 дар хона аст, инашам тайёр аст барои зиндагӣ. нархаш бен ёд арзон аст, 350 боз муомила мешавад. якумаш тисел ва дуюмаш мегафон аст, метавонед шахсони харидор занг занем ва қатъ муомила кунед срочно. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ аст ки срочно аз шаҳри бухтар. хона қарор дорад дар шаҳри қурғонтепа, яъне ки шаҳри бухтар павороти аэропорта. 10 сотиқ замин маҳсулот аст ки 4 дар хона кардагӣ аст ки як калидор, як ошхона баня, хонаи дуошуна. калидори зали 12 метра дорад, ошхона баня, кухни дар дуруша ҳамаи ремонтҳои замонаиш кати. боз дар берун бо седага хонаи баракам дорад. обшим қариб ки 7 дар хона дорад, бадрон ки 4 дар хона дар хонаи дуошуна бо 3 дар дигар дар берун хонаҳои барак. як қариб ки 50 намуд дарахтони мевадиҳанда дорад. инчунин гирди хона полни худ маҳкам аст. ҷои кухни адел, ҷои алохона аделни ва баня аделни бо ҳоҷатхона аделни ҳар як кадомаш ҳам дурунда ҳаст, ҳам дар берунам аст. рӯи ҳавли полни худ мақсад битон кардагӣ, дӯстони азиз ҳамаи шароитҳои хуб кати ва ҳар гуна гулҳои қимат оварда часпондагӣ. даврӯзошам даврӯзҳои қимат аст. хона обшим бо сатҳи олӣ беҳтарин люкса ремонтҳои замонави ҳамаи мақсад ки чизи чора дорад. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 490 бо савдои хуб дорад. ҳуҷҷатҳои хонам 100%. якумаш рақамҳои вавидон аст, ватсап дорад ва дуюмаш рақамҳои мегафон аст, инаштам ватсап доранд. нархаш мегӯяд 490. шахсони агар харидори аниқ боша бо ягон сумша муомила мекунем, срочно аст. агар ягон вариантҳои квартираи хуб аз Душанбе боша, вариантҳои алишам мешавад, метавонед вариантҳои пешниҳод кунед, маромад занг занед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар текстил гуфтагӣ аст, пеши Садиқи Маликада. духонага квартира аст ки дар дуюм ошуна қарор дорад, 43 квадрати метр бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва ремонтҳои хубам ҳаст ки срочно фурӯхта мешавад бо нархи 280 нархша мега бо савдои хубам дорад. шахсоне ки агар харидори аниқ боша, рақамош аст мегафон кор мекунад, метавонед маълумотои пурраша гиред. шаҳри Душанбе дар тарафи текстил пеши Садиқи Маликада. рақамошон мегафон кор мекунад, маромад занг занед. дӯстони азиз, агар шумо дар охири рекламаҳои квартираҳо, заминҳо, хонаҳо, мошинҳо чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, маромад мо реклама мекунем, сурат маълумотша дар WhatsApp имои мо рекунем, мо рекламада мегузорем. лайкҳои бепула фаромӯш накунед, навбора падишаш кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочно қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар территорияи Сарбан, яъне ки территорияи шаҳри Леваканда ҷойгир аст. 4 сотиқ замин маҳсулот аст ки 4 дар хона кардагӣ. дӯстони азиз ки хонаҳо хайч хеле ки дар навод дисем, хона қариб ки 90% тайёр аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дар тирезаҳои нав дорад. нархаш мегӯяд 180 бо алиш мақсад ки муомила мешавад ё ки ба ягон квартира алиш мекунем. нархаш 180 савдо дорад ва алиш ба ягон этаж кати. ҳаст рақамошон мегафон кор мекунад. шахсоне агар ягон маълумотша нафаҳмида бошад, шумо занг занед, ҳамаша фаҳмода метавонед, маромад. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки срочно ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ ба мошин. квартира қарор дорад дар шаҳри Ваҳда, дар маркази районуш. духонага квартира аст ки дар шашум ошуна қарор дорад, 56 квадрати метр бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, ремонтҳои хуб ва нархи квартира 250 савдои хубам мешавад ва ё ки ба ягон мошинам алишам мекунем, мегӯяд мошини қимати арзонай маслиҳат мекунем, мегӯяд алиш мекунем, вариантҳои худтона пешниҳод кунем.
ҳастай рақамошон мегафон боқӣ монда маълумотша аз рақамошон гирем. дӯстони азиз, аз кадом шаҳр, аз кадом ноҳия ёки қишлоқ мақсад хона ёки квартира замин лозим бошад, нависен мо аз куҷо ки монем ба шумо, мо видеои ояндада ҷудо карда пешкашдом мекунем. Фақат лайкора фаромӯш накунед, гузорем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, тарафи маҳаллаи Дарёбод, тарафи Бустони Маҳмуд гуфтага ҳастад. ҳамин хел маълумоту обшин Душанбе да мегӯяд, мақсад ки шаҳрда наздик. 6 сотиқ замин маҳсулот ҳастад ки 6 дар хона ҳастад ки хонаҳо хай ремонтуш средния. дӯстон азиз, дарахтони мевадиҳандаам дорад, ошхона, баня, кухнӣ. Территорияи райони Фирдавсӣ, обшин Дарёбод, Бустони Маҳмуд. ҳамин хел маълумото навистиянд. ошхона, баня, кухнӣ ва обсвет ремонтуш среди, нархш мега 190 тай, бо арзон кардан метиҳем. боқӣ монда маълумот мега тариқи телефон, яъне ки маълумоти пурраш мега тариқи телефон. марҳамат, метавонед дига маълумоти пурраша аз рақамошон гиред. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, Ленинский район, марказашда. духонага квартира ҳастад ки дар якум ошӯна қарор дорад. 55 квадрати метра, обсвет, ҳоҷатхона, ошхона, баня. хона мегад мақсад ки бо мебелош ва бо техникош мегад фурӯхта мешавад. мақсад стирали машина, кондиционер, шифонер, ҳами ҳама чи мебелош ва ҳами техникош кати мегад метиҳем. нархи квартира мегад 220 тай, бо арзон карда мешавад ва рақамошон ҳастад тисел. шахсони дар ки ҳам хел мақсад квартира дар кор бошад, бо ҳама чизи чораш, нархаш 220 та, бо савдора марҳамат кунед, занг занед. фақат хоҳиш мекунем ки ба хотири меҳнатҳои мо я лайкира гузорем, фаромӯш накунем ва навори моро дар киҷое ки метавонед силкаша падисаш кунем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархорд, дар кӯчаи Навоӣ гуфтага ҳастад, Соҳибош. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ҳастад ки ва обсвет дорад, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. якта баня аделин, якта веранти 5 метра мегад, боз кухнӣ ҳамхелчо дорад. қариб ки мақсад ки 3,4 мегад сотиқаш, қариб ки 4 ҳастад, бо хай маълумоти пурраша мегирен. хоб, нархаш мега 155 тай, бо муомила мекунем, мега аз ноҳияи Фархор, кӯчаи Навоӣ. ҳастай рақамошон мегафон, шахсоне ки дар кор бошад, метавонем марҳамат маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар наздикии боғи Ҳисорда. обшим ҳамин маркази шаҳри Ҳисорда, наздикии боғда. духонага квартира ҳастад ки дар сеюм ошӯна қарор дорад. 55 квадрати метра, бо обсвет таъмин аст. хай ремонтчам ремонти хуба барои зиндагитон 100% мешавад. нархш мегад 285 та мегад, соҳибаш, бо арзон мекунем. шахсоне ки мегирад омада аз пеш бинанд. духонага сеюм ошӯна, 55 квадрат, ремонтои хуб, ошхона, баня, кухнӣ ва кабина дорад. обшим яхи хонаш ремонтои зура, баъзе мақсад ки дуюм хонаш ремонти среди, якташ зур, якташ безеб, ки ошхона, баня ҳамаш ремонтои забона, боз кабина доштае. агар маълумот агар нафаҳмида бошад, шумо занг занед, ба шумо фаҳмонда. мегзарем ба 11ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар маҳаллаи Чиртак ду гуфтага ҳастад, Соҳибош. 6 сотиқ замин маҳсулот ҳастад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастад ки калидор, ошхона, баня, кухнӣ дорад. ду хонаш мега ремонтош мега хуб, ду хона дигаш ремонтош нопурра ҳастад. агар ягон мақсад ки сексиям бошад, мегад мақсад дар шаҳри Ваҳдат алишам мекунем. дӯстони азиз, нархи хона мегад 210 тай, бо арзон мекунем ва шахсоне ки мехарам мегад омада аз пеш бинанд, ҳам арзон мекунем, ҳам ба духонага аз территорияи шаҳри Ваҳдат алишам мешавад. хайна рақамош раста билайн кор мекунад. шахсоне ки мехарем маълумоти бештарша бо занг зада хасоибашон гирем. мегзарем ба 12ам квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар кӯчаи Шамсиддини Шоҳин. духонага квартира ҳастад ки дар 4 ошӯна қарор дорад ки ремонтои замонави квадратча нагуфтанд. ҳоҷатхона, ошхона, баня, хай, мактаб, мағозаҳо ва дигар чо дар наздикиша мега, соҳибош, сиротша мега фурӯхта мешавад. маълумотои пурра мега тариқи телефон. нархи квартира мега 185 тай, бо арзон мекунем ва рақамошон ҳастад ва вило кор мекунад. шахсоне ки лозим бошад, метавонен занг зада маълумотша гирем. мегзарем ба 13ами замини фурӯшӣ ки бо фундаментуш.
замин қарор дорад дар ноҳияи Варзоб дар назди семинзавод обши деҳаи ба номи Девдара. 4 сотиқ замин астае ки 3 дар хона фундаментош рехтага аста ки яъне ки 2 дар хона мешавад мобайн фора калидор мекунем. мега ҷош мега ҷои хуб аста ҳуҷҷатҳои замин 100% ва такси то ҳамҷара мебиё мега ва каничкаи автобуси 3 обшим ҷош ҷои нағза мега срочнае нархаш мега 60 бо муомила мешавад. об ва свет мега аниқ дора инчунин такси мега мерава гирди ванашта одамо зиндагӣ доранд. خب نرخ 60 مگا با ارزان میکنه و رقمش ناس مگا اینمی پایان بوده شخصی که میخریم مرامت زنگ زنه این بود نوار این بود تا ویدیو آینده